Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Як апа коргар президентстай дар Москва. Ҳар касе ки кор карданияй документ дошта бошен, хоҳ начной кор кунед, хоҳ дневной, ва ҷойи хобам дора. Ҷойи хоб аз ҷойи кор ҳамагӣ 2-3 минут пиёдараҳаяй. Мақсад ки шумо дар автобус дар таксӣ намешин, ҷойи кор намерен. Агар ки бе документ бошен, фақат метавонад ки шуморо шабона ҷойи кор кунад, лекин ҳаракат не ки документ доро. Ҳар касе ки документ дора дар Москва, метро Давидка, метро Чертановада кор ҳастай. номерои ман 892 488 676. баъд беҳуда бауда занг назанед. илтимос ай ҳаматон беҳад бисёр занг мезанед. Дига уже ман перепутат мекунам ки да чӣ дар кор буд, ки барои чӣ масъала. Ман созум тенҷум худода шукр ҳазорон бор корборон ништага. Касе ки инами бародаро агар ки шумо дар кор дака боша, апа хоҳаро марҳамат занг занед. Одами фақат документдор дар продуктовый магазин хай мерен ҳамҷо майда кор мекунед, камкам ишкама мечаронед. хулосаи гап ки дар продуктовый магазин ҳама вақт ишкаматон сер мешавад, барои ки дурни продукта даен. аллои меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошед, обод сарбаланд бошед. одамое ки аққурат мекунед, ҳарчи сафтон кам шудага ҳечки пашти нами аз 4-5 видео шуд мегӯм ки аққурат кунед, баъда гуноҳи ман кам шуд, ҳечки аққурат намекунад. Мефаҳмед ки аққурат кардан гуноҳе. барои ҳамака бародаро апа хоҳаро аққурат накунед. баъд ай ҳаматон як хоҳиши дига дорум ки ҷояда сбор мекушоянд, пул напартоед. пула дар падар модар апа хоҳартон ҳамун сатме ки мепартоед, дар хеш табортон партоед, савобуш бисёртар чем шумо мепартоед ки кадом сбор мекардагӣ ишкамаша сер мекунад, оилаша бонӣ мекунад. обод сарбаланд бошед. агар ягон кас дагар ба хато расида бошад, бахшиш. агар ки номери ман дар кор шуд, бо видеоро айсар тамошо кунед, барои ки хеле бо мегӯяд ака номеро тананист. короче бошед.